Lada 2107. Авиомотор 1.6 инжектор. Балонош дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунем бардоро. 2006 сол. Нарша 27000 сомон мега. Марамат ба усто биёин ба дилпирисанҷӣ харидорӣ кунем. Видео ахир мошин бардоро. ҳолати салонша нишон метиҳем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати пешаш бардоро дестеха стеклоподъёмник пешош дора бардоро. ахибда пионер дора, харбузои пионер. баъд бошичак рангаш сафеди трёх компонентай. нархи мошин 27000 сомон. марҳамат биёин ба устодтон бинед, харидорӣ кунед. Электромобил Ion S. Солаш 2024 3 моҳа. Запас ход 480 км. Нигоҳ кунем бардаро. Балнош дар ҳолати хуб. Панорама дора. Марамат ба устодтон биёин ба дилпирисанҷӣ харидорӣ кунед. Видео ахир мошин задни камера парктроникош аст. нархша 170000 сомон мега. ҳолати салонша нишон метиҳем. 15000 км пробеги мошина. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. ранги аслиш нархеле пленка кашидаган. датчик движения дора, мультирули тарафа, круиз контроль, се режим вождения, ҳолати дронша дисти. бародаро. нархи мошин 170000 сомон. ба устодтон биёин ба дилпирисанҷӣ харидорӣ кунед. Mercedes Benz GL. Техпаспорт 2015. 450. нигоҳ кунем бардаро. мошина 2 моҳ пеш айвагон гирифтагиа. 10 моҳи дигар танировка техосмотр дора. балнош дар ҳолати хуб. марамат ба устодтон биёин ба дилпирисанҷӣ харидорӣ кунед. люк дора. видео ахир мошин 4матик. мошиша ҳолатиш хуб. бо ба усто биёем бардаро бисанҷед. ҳолати салонша нишон метиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. подсветка дора бардаро. салон кожа. кожаш дар ҳолати хуба. полик чихол дора. ҳолати пешаш. даш слипиқ зон дора. лифт, памяти сидения, боковой ҷамъиш, акустика харман кардон. винкоди мошин бардаро чихеле гуфтем. техпаспорт 2015. мультирули ду тарафа. липисток. пробеги 633000 мил. ҷости климат контроль бардаро. монитор. лабовош кам дора бардаро алиш карда медиҳанд. нархи мошина 240000 сомон мегӯянд. марҳамат биёин ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. лайкро фаромӯш накунед. ба саҳифаи мо обуна шавед. мошин навбатӣ Cherry Tiggo 7 Pro. нигоҳ кунем бардаро. солаш 2023. комплектатсияш зурай бардаро. 4 балонш нав. бесключевой доступ. панорама. авиомотор 1.6 турбо. экономичный. задни камера парктроникош аст. марамат бардаро. видео ахир мошин. ҳолати салонша нишон метиҳем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. салон бардаро кожа. панорамаша дистем бардаро. комплектатсияи зуршай бардаро. бесключевой доступ. боковош ҷамъ мешава. лифт сидения. сборкаи россияи мультирули ду тарафа обогрев руля. 62000 км пробеги мошин. нигоҳ кунед, ҳатто дамои балонам нишон метаҳад. мониторш ҳаст. автостоп дора. беспроводной зарядка дора. обогрев сидений, климат контроль, старт стоп.
нархи мошин бародаро 207,000 сомон. марҳамат биёен бисанҷен ба устотон харидорӣ кунед. 360 градус камераам дора. электромобил BYD Kim Plus. солиш 2023-01. нигоҳ кунед бародаро. запас ходи мошин 510 километр. люк дора. безключовой доступш аст. нархи мошин арзон е бародаро 125,000 сомон. ба устотон биёен ба дилпирӣ бисанҷед, харидорӣ кунед. парктроникош аст, задни камераш аст. ҳолати салонша мебинем. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. салон кожа. безключовой доступ. боковойш ҷамъ мешава. лифт сидения. круиз контроль мультируль тарафа 20,000 км пробегаш. мониторш аст. беспроводной зарядка старт-стоп. нархи мошин бародаро 125,000 сомон. марҳамат биёен ба устотон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. нархш нисбатан арзонтар. лайкро фаромӯш накунед. Toyota Avalon. нарша аввалда мегем бардаро бубинед 122,000 сомон дигар савдо намешава. балнош дар ҳолати хуб. комплектатсияи мошин XLE. объем мотор 3.5-6 силиндра. марҳамат бардаро видеоақиби мошин. задни камераш ҳаст. срочно фурӯхта мешава. ба устотон биёен, ба дилпирисанҷен харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин бардаро винкод кузовда аст. ҳолати пешаш кондитсионериш ях. лифт сидения. винкод. техпаспорт 2014. мультирули д тарафа 194,000 мил пробегаш. старт стоп. климат контроль. бардаро техпаспорт шавнед 2014. обогрев сидений дора. нархи охириш бардаро 122,000 сомон дигар савдо намешава. марҳамат биёен ба устотон санҷен харидорӣ кунед. утилизатсия дорад, техосмотр дора. Mercedes-Benz E-класс 211 кузов. объем мотори мошин 3.2 6 силиндра. нигоҳ кунем бардаро. утилизатсия дора. танировкаш моҳи октябр буд мешава. техосмотрш боша 24 ҳамин моҳ. комплектатсияи мошин авангард. видеоақиби мошин балнош дар ҳолати миёна. объем мотор 3.2 6 силиндра. парктроникош аст. сборкаи Германия. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат бинед. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. салон кожа. полик чуқолаш аст. ҳолати пеша мебинем. лифт сиденияшон дар сиденияшон шо мультирули д тарафа 196,000 км пробеги мошина. обогрев сидений, климат контроль, монитор аст. круиз контроль ҳам дора. бардаро нархи мошин 64,000 сомон. марҳамат биёен ба устотон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. объем мотор 3.2 6 силиндра. солиш 2003. сборкаи Германия. BYD Yuan-Up. солиш 2024 12 моҳа. запас ход 401 км. дар ширкати 90 корро фаъолият мебарад. 360 градус камера. марҳамат бардаро видеоақиби мошин. парктроникош аст. бубинед 401 км запас ходи мошина. ҳолати салон. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҷои USB дора. полик чуқолиш аст. безключовой доступ. бародаро круиз контроль мультирули д тарафа датчик движения 28,000 км пробегаш. монитораш старт-стоп.
Хай мушаҳидастин кондитсионер як кор кеста. Нархи мошин бародаро 153,000 сомон. Лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед. Hyundai Avante объем мотори 1.6, солош 2009. Техосмотрш моҳи январ буд мешавад. Тонировкаш боша қариб 2 моҳи дигар мондагӣ. Бубинем бардаро дискои панҷтагаи калон, 4 балони нав. Марамат ба устодтон биёед, баъд присанҷед, харидорӣ кунед. Види актив мошина бинем бардаро ранги сафед хушрӯ, парктроникош ҳаст, задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон метиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. ҳолати пешаш бакавош ҷамъ мешавад. мултирули дутарафа 390,000 км пробегаш. акустика пионер мегуфтем куда чи лада мода мегуфтем пионер будай. мониторш оригинал. климат контрол кондитсионер кор мекунад, обогрев сидениш ҳаст. бардаро бубинед. нархи мошин 77,000 сомон бо муомила дорад. марҳамат, ба устодтон омада баъд присанҷед, харидорӣ кунед. Toyota Avalon комплектатсияи мошин лимитед. объем мотори мошин 3.5-6 силиндра. солош 2011, 3 моҳа. нигоҳ кунем бардаро. балоно дар ҳолати хуб. 4 дар без ключҳои доступ. люк дорад. марҳамат бардаро ҳуҷҷатҳои мошин охири сол буд мешавад. види активи мошин, дагурӯштила, задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон метиҳем. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. винкод кузовда аст. ҳолати пешаш ҳамид сидения, лифт сидения, винкод. нархи мошина 109,000 сомон мегӯям. камтарак муомила. мултирули дутарафа, старт-стоп, круиз контрол, акустика, JBL, монитор, обогрев охлаждения. 177,000 пробеги мошин. ёкне ягон датчики смертельниш гирон нест. нархи мошин бародаро 109,000 сомон. марҳамат, биёед ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Toyota Camry 3 комплектатсияи мошин SK. фул комплектатсия, объем мотор 3.5-6 силиндра. нигоҳ кунед бардаро. 4 балони нав дорад. тонировка техосмотрш солона. нигоҳ кунед бардаро. балоно пачка. безключҳои доступ дорад. ҳолати активаш. задни камераш ҳаст. мошин губкават кардагиам. мақсад шумоизолясияш шидагия. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати даруни салон. салонш тоза, поли чихолаш ҳаст. безключҳои доступ. люк дорад. бардаро лифт сидения. бубинед дарунаш беҳад тоза. 2012, 4 моҳа. мултирули дутарафа, липстоп, старт-стоп, круиз контрол. 228,000 мил пробеги мошин. ягон датчики смертельниш гирон нест. акустика JBL. монитор дорад, обогрев сиден дорад. бардаро фул комплектатсияи Camry 3 SK ҳамин мешавад. баъд ҳамхели дискокати меояд. нархи мошин 134,000 сомон. кам таракак муомила дорад. бисёр лайка фаромӯш накунед.